дӯстони азиз, дуруд кадбонҳои зебои тоҷик. Имрӯз мо барои шумо салат аз бодинҷон бо сабзӣ тайёр мекунем. Ин тарзи тайёр кардан ба хоси миллати олмонӣ мебошад, яъне ин боқлаҷони немисӣ мебошад. Марҳамат, бо тарзи немисӣ тоист. тамошо кунед роликро аз аввал то ба охир. дӯстони азиз, барои он ки мо салати яъне хӯриши бодинҷон бо сабзӣ кунем, чӣ лозим аст? Бодинҷон, сабзӣ, сирпиёз, дув бурида бошад мешавад, шакар ва намак, каме равған. Акнун пеш аз он ки мо ба тайёр кардани хӯриш сар кунем, пеш аз ҳама мо боқлаҷонро ҳозир гирд ё ба таври дилхоҳ бурида намак карда мемонем, ки яъне талхияш равад ва равғанро кам ҷабида гирад. Сар мекунем. азиз, мо боқлаҷонро бо таври дилхоҳ реза кардем. Акнун намак мерезем камтар ва мегузорем як тараф. аз паси сабзӣ мешавем. акнун кадбонҳои азиз, аҳамият диҳед, мо сабзиро аз тиёрка мегузаронем. агар шумо тиёркаи корейский сабзӣ дошта бошед, бисёр хуб аст. ҳозир сабзиро аз тиёрка мегузаронем. боқлаҷони мо меистад. азиз, мо сабзиро гузаронидем. шумо метавонед аз тиёркаи корейский гузаронед. акнун шакар мерезем, нигоҳ кунед, ва намакро мувофиқи табатон андохтем. акнун мекобем каме, бисёр не, камтар мекобед ва мегузоред 5 дақиқа, ки чӣ шавад, каме чӣ мегӯянд, ҷабида гирад шакару намакро. ин мисли вай аст. сабзи корейский аст. ин як намуд сабзи корейский аст. то ин вақт мо ҳозир боқлаҷонро пухтан мегирем, дар равған бирён мекунем боқлаҷони худро. азиз, дар равған мо боқлаҷонро бирён карда мегирем. ҳозир мо боқлаҷони реза карданро бирён мекунем. якта меандозед. мо боқлаҷонро гузошта будем, чӣ рафта буд талхияш, ва акнун онро бирён мекунем. азиз, боқлаҷони мо бирён кардем, тайёр шуд. дар равғани хеле кам боқлаҷонро бирён кунед. мо аллакай боқлаҷонро пеш аз тайёр кардан дар намак карда монда будем ва дидед ки беравған аст. акнун салат сар мекунем. мо ана чеснокро майда кардем ва бо сабзӣ омехта мекунем. сахт омехта кунед дастонатон. вақте ки омехта кардед, аллакай ин мешавад салати корейский. бисёр ҳам бомаза мешавад. равған наандозед, чунки мо аллакай боқлаҷонро дар равған бирён кардем. акнун бо боқлаҷон омехта мекунем. азиз, бо боқлаҷон омехта кардем ва 10 дақиқа мондем. салати мо тайёр шуд. хусусан барои омадани меҳмонҳо бисёр ҳам бомаза аст, бо иштиҳо аст. мисли хӯрок аст, яъне ки инро хунук истеъмол мекунанд. метавонед дар холодильник монед, муддати қариб 3-4 рӯз бемалол мехӯред. мумкин тез тамом шавад, чунки бомаза аст. бо мо бошед, лайк монед, обуна шавед. худованд нигаҳбонатон.